Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормие боварӣ дорад, ки Ислам Махачев аз Ҳабиб Нурмагомедов дида хатарноктар аст. дар ёд дорам, ки чӣ гуна Дана Вайт ба ман нақл кард, ки Дастин Порие баъди муҳориба зидди Ҳабиб Нурмагомедов ба худ набуд ва гуфт, ки коре ки Ҳабиб бо ӯ кард, ягон касе дигар карда наметавонад. қувваи Ҳабиб, идораи ӯ ва чӣ гуна ӯ рақибро дар замин маҳкам мекард нотакрор буд. ман фикр мекунам, ки Ислам Махачев низ ҳамон малакаҳои Ҳабибро дорад. вақте ки ӯ шуморо ба замин меафтонад, ин ба монанди корҳои мекардагии Ҳабиб аст. аммо аз сабабе ки Ислам дар зарбазанӣ зуртар аст, ман фикр мекунам, ки ӯ аз Ҳабиб дида хатарноктар аст, гуфтааст Кормие. дӯстон, худи шумо бо суханҳои Дэниел Кормие розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Ҳабиб хатарноктар буд? ситораи UFC ҷангуари ирландӣ Конор Макгрегор номи се ҷангуарро номбар кард, ки бо онҳо муҳориба гузаронидан мехоҳад. якум албатта ки Чендлер аст. ғалабаи Парьеро дидан хуш буд, чунки ин чиз муҳорибаи чоруми моро боз ҳам воқеияттар мекунад. ин муҳориба дар қуввозмои мо нуқта гузошта муҳорибаи хеле машҳур мешавад. ман интизор будам, ки ӯ Бенуа Сендениро ба нокаут равон мекунад ва аз дидани ин кор шод шудам. ҳамчунин ман бо Нейт Диаз сеюм муҳориба гузаронидан мехоҳам. аз рӯи шартнома бо UFC ду муҳорибаи дигари ман мондааст. ҳозир дар аввали соли 2024 умедворам, ки мо саҳнаи бозгаштро аниқ мекунем ва ман ба сӯи он мерам. боварӣ дорам, ки то охири сол ба мо ягон чиз медиҳанд. ман ба ин чиз умед дорам. ба ман гуфтушунидҳо дар кор аст, чунки агар ки ба ман ҷавоб надиҳанд, шавқи ман аз баромадҳо нест мешавад ва ман аз ҷангҳо мерам, гуфтааст Макгрегор. хотиррасон мекунам, ки Конор Макгрегор охирон муҳорибаи худро моҳи июли соли 2021 зидди Дастин Порие гузаронида буд. шаби гузашта варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев эълон карда гуфт, ки шартнома бо UFC барои ӯ чӣ маъно дошт ва кай ба муҳорибаҳо баргаштан мехоҳад. шояд ки барои касе ин танҳо ба UFC шомил шудан аст, аммо барои ман ин рӯз ҳеҷ вақт фаромӯш нахоҳад шуд. ин орзуи хурдакаки ҳамаи ҳамватанони ман буд, ки бо ин намуди варзиш машғуланд. дар охири тобистон бо розигии Аллоҳ ман бармегардам ва дар роҳи худ то охир мерам, навиштааст Алиев. хотиррасон мекунам, ки Нурулло бо UFC шартнома баста як муҳориба гузаронид ва баъд осеб гирифта аз муҳорибаҳо дур шуд. ҳозир бошад ӯ худро барқарор карда истодааст ва чӣ гуна ки аз суханҳои ӯ фаҳмидем, охири тобистони Нурулло ба муҳорибаҳо баргаштан мехоҳад, аммо бошад ба ӯ дар ин кор ва дар дигар корҳояш барор хоҳонем ва бесаброна баромадҳои ӯро интизор хоҳем шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.